Салом алейкум, бародарони аҳли ислом. Барои бор информатсия, ҳамин рӯз бор расидагия, имрӯз 3 май дар душанбе боро фурӯвардесан. То охири ҳафтая ҳама қабул мекунанд иншоалло борошона. 7 март бега ай Москва, ай пеши бозори Мандарин, метро Шолковский отправка дорем, родноиҷоно. Марҳамат, занг занед 064 305 99 99. 7 март ай Москва, Тоҷикистон отправка дорем, родноиҷоно. Марҳамат, занг занед. Ай 100 кило зиёд боша мерем, мегирем, мебинем, родноиҷоно. 064 305 99 99. Доставка беғази Хуҷанду Помиру 5, дигар сини Кулобу, Қабадиону, Шартузу, Колхозободу, Ҳисору, Регару, Ваҳдату, Ғарму ҳама ҷош мерава, родноиҷоно. Марҳамат, занг занед. Ки да стиралка дар кор боша, ина Бекко стиралкаи 5 килога дорем фурӯше. То Тоҷикистон мебарем, метем 11000 сомон. Ина бо стиралкаи бошай. Боша иам германския, ишам 11000 родноиҷоно. Ки да дар кор боша, ина марҳамат, занг занед 064 305 99 99. Бо як бор мегӯям, родноиҷоно, 7 бега отправка дорем. 064 305 99 99. Занг занед, ай 100 кило зиёд, любой чия мерем, мегирем, мебинем. Панотон ба худо, да ҳамин номеро занг занед, да ҳамин канал подписатсия кунед, ҳама навигари бор да ҳамин канал мебирояд. Холодильник фурӯши, стиралкаи фурӯши, чи агар мефурӯям, мебиёрем, прилагат мекунем, родноиҷоно. Ҳамин рӯз дар душанбе бор расидагия фурӯвардесан, родноиҷоно, ки бор додагия, илтимос бисёр занг назанед, ин ҳамин 2-3 рӯзада ҳама қабул мекунад. Куҷои бор додагиен, район мараён мебарем, месупорем. Панотон ба худо, иншоалло то 940 бор расидагия, S940 бор расидагия Тоҷикистон. 064 305 99 99. Занг занед, родноиҷоно, ай 100 кило зиёд мерем, ай Москва, под Москва, любой ҷош мегирем, мебинем. Фурӯо как положено рафтесан. Бисёр занг задесан ки раҳо ҳуяй маҳкамаи туда-суда ҳама 100%, родноиҷоно. 3 мошинамон дар раҳай рафтеса. Ягон проблема нест, алҳамдулиллоҳ. Да ҳамин номеро занг занед 064 305 99 99. Любой бора мебарем, родноиҷоно. Любой минтақаи Тоҷикистон, беғази Помиру, Панҷу, Хуҷанд. Ин стиралкаҳои фурӯшӣ ҳозира шуда, дута дорем. Марҳамат, занг занед.